барномаи сиёсати хориҷии давлати Тоҷикистон гуногунҷабҳа буда авлавиятҳои худро дорад ва бисёр ғояҳои солими ҷомеаи кишварро ифода менамояд. сиёсати хориҷии президенти ҷумҳурӣ Эмомалӣ Раҳмонов идомаи мантиқии сиёсати дохилии ӯ мебошад. зуҳуроти иртиботи ногусастании ин ду соҳаи сиёсати давлатӣ мин ҷумла дар ташаббусҳои президенти мамлакат роҷеъ ба ҳаллу фасли осоиштаи қазияи Афғонистон ошкор гардид. сардори давлат рӯйдодҳои Афғонистонро сирф кори дохилии ин мамлакат шуморида, муқобили ҳар гуна кӯшиши дахолати хориҷӣ ба низои дохилии Афғонистон мебошад. роҳбарияти сиёсии мамлакате ки худ даҳшатҳои ҷанги дохилиро аз сар гузаронидааст, ҳуқуқи комили маънавӣ дорад ки дар мавриди ҳарчи зудтар ва ба таври осоишта рафт намудани муноқишаи Афғонистон сухан ронад. мо ҳамсояи Афғонистон мебошем ва хоҳони якпочагии ин кишвар ва сулҳу осоиши мардуми он ҳастем. ин на танҳо ҷавобгӯи манфиати миллии мамлакати мост, балки унсури муҳими таъмини амният ва рушди иқтисодии минтақа мебошад. президенти ҷумҳурӣ дар мисоли мамлакати мо ба тадбирҳои созмони милал дар бобати эҷоди сулҳ баҳои баланд дода, ба нақши муассири он дар ҳалли масъалаҳои Афғонистон умедвор аст. давлати Тоҷикистон ҷонибдори чунин рӯи ҳалли мусолиматомези мушкилоти Афғонистон мебошад ки аксарияти кулли мардуми афғонро новобаста аз мансубияти миллию минтақавӣ ва ақидаҳои сиёсӣ қонеъ гардонда тавонад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонов аз минбарҳои баланди сиёсӣ ҷомеаи ҷаҳонро борҳо даъват намудааст ки ба маҷмӯи масоили Афғонистон таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намуда, ҷиҳати ҳалли он таҳти васояти Созмони Милали Муттаҳид конфронси махсуси байналмилалӣ даъват карда шавад. ба ақидаи роҳбарияти Тоҷикистон дар конфронси мазкур бояд ҳамаи тарафҳои низои дохилии Афғонистон, намояндагони давлатҳои ҳамҷавори ин кишвар ва бо дар назардошти обрӯи байналхалқияшон Русия ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико иштирок намоянд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тайёр аст ки дар ин кори хайр саҳми арзанда гузорад. Сегодня президент Таджикистана Эмомалӣ Рахмонов подписал указ об образовании совместной Центральной аттестационной комиссии по аттестации личного состава военных формирований объединенной таджикской оппозиции и силовых структур правительства Республики Таджикистан. Совместная Центральная аттестационная комиссия образована на паритетных началах в количестве 20 человек. Ее руководителем назначен председатель Комитета Маджлиси Оли Республики Таджикистан по правопорядку, обороне и безопасности Музафар Ашуров. Додарджон Махсудов стал его заместителем. Данной комиссии поручено провести аттестацию в течение 4 месяцев со дня подписания настоящего указа и ежемесячно информировать президента Республики Таджикистан и комиссии по национальному примирению о ходе аттестации. Свой указ президент Таджикистана подписал в соответствии с Межтаджикским протоколом по военным проблемам и в целях полного и добросовестного выполнения общего соглашения об установлении мира и национального согласия и реализации протокола по военным проблемам. имрӯз фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонов дар бораи таъсиси комиссияи марказии муштараки аттестатсияи ҳайати шахсии реинтегратсияшудаи воҳидҳои низомии Иттиҳоди мухолифини тоҷик ва сохторҳои ҳарбии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон содир гардид. комиссияи марказии муштараки аттестатсия бо теъдоди баробар дар ҳайати 20 нафар таъсис дода шуд. раиси кумитаи Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тартиботи ҳуқуқӣ, дифоъ ва амният Музаффар Ашуров роҳбари комиссияи мазкур таъин гардид. вазифаи муовини раиси комиссия ба уҳдаи Додарҷон Мақсудов вогзошта шуд. комиссияи мазкур вазифадор карда шуд ки дар давоми 4 моҳ пас аз имзои ҳамин фармон аттестатсия гузаронад ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва комиссияи оштии миллиро аз ҷараёни аттестатсия воқиф созад. фармони хешро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи протоколи масъалаҳои ҳарбӣ ва ба мақсади таъмини иҷрои комил ва содиқонаи созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар Тоҷикистон ва татбиқи протоколи масъалаҳои низомӣ имзо кардааст. На днях глава государства Эмомалӣ Рахмонов подписал очередное
правительственное постановление об упорядочении эксплуатации автомобилей с тонированными стеклами. В соответствии с данным документом запрещена деятельность пунктов по тонированию стекол, а также реализация тонированных стекол непромышленного изготовления и светоизменяющихся пленок, используемых для стекол автомобилей. Лица, нарушающие требования данного постановления, будут привлекаться к ответственности в соответствии с действующим законодательством. От органов внутренних дел республики правительство потребовало принять решительные меры, запрещающие использование автотранспортных средств с тонированными стеклами непромышленного производства на территории нашей страны. Вместе с тем, будет утвержден единый порядок эксплуатации автотранспортных средств с тонированными стеклами промышленного производства в соответствии с нормами международного стандарта. Предусмотрены меры по запрещению ввоза на территорию республики материалов и оборудования, предназначенных для производства тонированных стекол с зеркальными и непрозрачными покрытиями. По согласованию с МВД Таможенный комитет при правительстве Республики Таджикистан утвердит порядок выдачи таможенных удостоверений на транспортные средства с тонированными стеклами, ввозимыми на территорию республики. Постановлением утвержден небольшой перечень и количество транспортных средств, эксплуатация которых разрешена с тонированными стеклами. Как известно, на прошлой неделе президент Таджикистана Эмомали Рахмонов подписал указ о сокращении численности личного состава некоторых министерств, ведомств и воинских формирований республики. В соответствии с данным указом главы государства, Министерство обороны и внутренних дел, Комитет по охране государственной границы, Комитет по чрезвычайным ситуациям, Президентская гвардия, отдельная бригада быстрого реагирования должны в месячный срок сократить численность личного состава на 30% в соответствии со штатным расписанием. Данный предпринятый шаг президента Таджикистана следует рассматривать в контексте реформы силовых структур республики, решение о проведении которой было принято еще в январе текущего года на заседании Совета Безопасности Республики. Кроме того, реформа силовых структур также предусмотрена Межтаджикским протоколом по военным вопросам, который, как известно, был подписан 8 марта текущего года в городе Москве. Данный документ подписан в целях совершенствования профессиональной подготовки и расстановки кадров личного состава вооруженных сил и других воинских формирований республики, а также с целью изыскания дополнительных финансовых средств для повышения заработной платы научно-педагогическим и научным работникам, учителям и для укрепления социальной защищенности других слоев населения общества. 1 августа текущего года Маджлис Оли принял постановление об амнистии участников политического и военного противостояния в Республике Таджикистан. В общем контексте процесса национального примирения в стране это без преувеличения шаг огромной исторической важности. Без него была бы невозможна реализация общего соглашения об установлении мира и национального согласия в целом. Постановление Маджлис Оли, принятое в соответствии с Конституцией Республики, предполагает освобождение от наказания в виде лишения свободы, а также наказаний, не связанных с лишением свободы и видов преступлений, осужденных участников политического и военного противостояния, начиная с 1992 года до дня принятия настоящего законодательного акта. Прекращаются все дела в отношении подобных лиц, следствие по которым приостановлено, продолжается или они не рассмотрены судами. Не возбуждаются уголовные дела в отношении лиц, совершивших в период политического и военного противостояния общественно опасные деяния. Применение амнистии снимает судимость. В то же время не освобождаются от наказания и уголовной ответственности лица, обвиняемые в соответствии с рядом статей Уголовного кодекса Республики. Речь идет о лицах, обвиняемых в совершении теракта, бандитизме, контрабанде наркотических, сильнодействующих и ядовитых веществ, хищении государственного или общественного имущества в особо крупных размерах, умышленном убийстве, изнасиловании, незаконном изготовлении, приобретении, хранении, перевозке, пересылке, сбытии или хищении наркотических средств, а также в незаконном посеве и выращивании наркотикосодержащих растений.
к лицам, участвовавшим в политическом и военном противостоянии с 1992 года до дня принятия постановления об амнистии и обвиняемых в совершении перечисленных преступлений, но считающих эти обвинения преднамеренными, амнистия будет применяться на основании представления сторон и решения комиссии по национальному примирению. Постановление об амнистии вступает в силу со дня официального опубликования и подлежит исполнению в течение 4 месяцев. Оно будет применяться в отношении всех лиц, осужденных судами республики, и лиц, привлеченных к уголовной ответственности следственными органами страны. В 1 августи соли ҷорӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурӣ дар бораи афви ишtirokкунандагони муқоимати сиёсӣ ва низомӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул намуд. Аз лиҳози густариши минбаъдаи раванди оштии миллӣ, санади мазкур бидуни шак аҳамияти бузурги таърихӣ ва сиёсӣ дорад. Барои татбиқи амалии созишномаи умумии сулҳ ва созгории миллӣ шароити мусоид фароҳам омад. Қарори Маҷлиси Олии Ҷумҳурӣ тибқи моддаи марбутаи Конститутсияи кишвар қабул гардида, аз ҷазо озод гардидани иштирокдорони маҳкумшудаи муқоимати сиёсӣ ва низомиро аз соли 1992 то рӯзи қабул шудани санади мазкур пешбинӣ менамояд. ин қабил ашхос аз ҷазо дар шакли маҳрумият аз озодӣ сарфи назар аз муҳлати ҷазои таъиншуда ва аз ҷазои бо маҳрумият аз озодӣ алоқаманд набуда ва нави ҷиноят озод карда мешаванд. ҳамаи парвандаҳои шахсони дар боло зикр ёфта ки тафтишашон боз дошта шудааст, идома дорад ва ё аз тарафи суд дида нашудааст, қатъ карда мешаванд. дар ҳаққи шахсоне ки дар давраи муқоимати сиёсӣ ва низомӣ кирдори барои ҷомеа хафнок содир кардаанд, парванда боз карда намешавад. татбиқи аф доғи судиро бартараф мекунад. айни замон аз ҷазо ва ҷавобгарии ҷиноятӣ шахсоне ки аз рӯи баъзе моддаҳои кодекси ҷиноии ҷумҳурӣ айбдор карда шудаанд, озод намешаванд. сухан дар бораи ашхосе меравад ки дар содир кардани акти террористӣ, бандитизм, қочоқи маводи нашоовар, моддаҳои сахттаъсиркунанда ва заҳролуд, дуздидани амволи давлатӣ ё ҷамъиятии миқдорашон калон, қасдан одам куштан, таҷовуз кардан ба номус, ғайриқонунӣ тайёр кардан, ба даст овардан, нигоҳ доштан, кашондан, фиристодан ё фурӯхтани моддаҳои нашоовар, дуздидани моддаҳои нашоовар, киштан ва ё рӯёнидани зироятҳои кишташон манъшуда айбдор карда шудаанд. шахсоне ки дар муқоимати сиёсӣ ва низомӣ аз соли 1992 то рӯзи қабул гардидани қарори аф иштирок доштанд ва дар содир намудани ҷиноятҳои зикршуда айбдор шудаанд, вале айбномаро ғаразнок мешуморанд, дар асоси пешниҳоди тарафайн ва қарори комиссияи оштии миллӣ шомили аф мешаванд. санади аф аз рӯзи нашри расмияш амал карда дар муддати 4 моҳ мавриди иҷро қарор мегирад. қарори мазкур нисбат ба ҳамаи шахсоне ки аз тарафи судҳои ҷумҳурӣ маҳкум шудаанд ва нисбат ба шахсоне ки аз ҷониби мақомоти